Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Чиқаре ки шумо бисёр менависед ки ҷоша гап зан, ҳамун соҳиби бор агар ҷоша иҷозат бита мо гап мезанем. Ҳамун одаме ки ҷоша худаш иҷозат намета мо ҳақ надорем гап заданда. Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Бисёри шумо мепурсен ки сайда дар видеои дига номеро ҳай. Не, номерои дига одам нест тамошобинон. Номерои духтаракои директорои командаи ма ҳай. Ҳамин хели видеороликчае ки шумо мебинен, номерое ки дар рӯи экранш мебинен бинависен. Шумо директори сайдаен гуфт ки ҳоз сразу регистратсия шавен. Директорои ма ҳамаш активниан 24 соат дастгирӣ ҳастанд. Сразу шумо регистратсия мекунад. Инсоне ки ҳозир ҳастай Оиша апа ном дора. 11 дарвоза 6 риада намхай чизои зур дора. Ина Королевский мрамор киртаи духтагӣ тайёр 150 сомон. Ина борош зимний вариант раскрашёни то размери I46 то 54 пуша метавона ки занг бизанем. Ина Королевский мрамор тозаш мрамори тоза ки мехоҳем 8 расветка дора. Ина ҳозир расветкаша ина мо нишон метем. Сиёҳ шастай ина хели цвети мобайнгиша шумо мефадидестен. Баъд обши чандта ранг дорем? 8 расветкаш ҳаста. Инаи сиёҳшай, инаиш кам зардай, кафеиниша мегам. Ина марҳамат 8 расветкаш пака ҳастай. Шумо метавонед ки ба нами номеро занг бизанед. Кадоми дар дастафка дартон меша 150 сум. И фақат духтш меша. Вақте агар шумо материала бигиред духтш 150 сомон ай. Лекин киртай тайёр Королевский мрамор будай тозаш 150 сомон. Айҷа дора бо курткаҳои безрукавка дора. Безрукавкаи фасони зур дора. Баъд ина шумо бибин муҳрош ё нархш 200 сомон капшонка доштай. То размери чанда? То 58 пуша метавонед ки занг бизанед. Неҷа айбараш киса дора. Аҷиб буд фасон безрукавка. Нархшон чанд гуфтӣ? 200 сомон. Ин баргиёшам 200 сомон. Фасон аҷиб буд. Қоидави кадаги 200 сомон. Ана иҷода ҳастан ёра чӣ меган апа? Двойкои обманка меган ёра чи юбка қатяна, юбка дор. Ина двойкои юбка дор. На 9 расветкаш пака ҳастай. Нархшон 200 сомони будааст. Бо касе ки мия айпеш арзон мекунад метан шуда. Размерашон чанд то чанда меша? Ё без размер небудастан. Аҷоиб буд. Ё распродажа кардагиан. Мо метавонем ки омада айпеш занг бизанем, маслиҳат кунем. 11 дарвоза 6 риад якам одам Оиша апа суроғ мекунем. Ҳамиҷода икас ҳастай. Иҷода хайк унафай киртои болода ҳастан. Киртои бологи ҳам распродаж кардагиай. Ё 350 сум дан 250 сомоншон шудагиай. Чизе ки шумо да мисол дар кор меша. Ин иҷода двойкои туркӣ дора. Нархи ё чандан? Ина 250 сомон будастай. Бо касе ки мия айноми канали Libos TV гап мезана Оиша апа шумода арзон мекунад. Ҳозир распродажа кардагиай ҳамаи чизоша. Ина чизое ки ҳозир 350 сомон будан ҳозир 300 сомоншон кардагиай. 300 сомонӣ. Абая двойка кирташ хати. Ина 300 сомонӣ. 5 расветкаш пака ҳаста. 5 расветкаш пака наличи ҳаста. Шумо метавонед ки ба ҳамин ватсапҳои дар поён буда заказотона равон кунед. Чизе ки ҳаста ҳамиҷа аптовияй. Нархи аптовиям шумода мумкин дастрас шаванд. Зира бо ҳастай двойко ҳастанд. Двойко 200 сомон. Не чизои туркишам ҳастай. Мо основне барои ҳамин кирто омадем ки киртоша распродажа кардаги 150 сомон. Мрамори тоза ҳай. Мрамор Королевский мрамор мегӯянд. На Королевский мрамор шумо нахел фарқиятша мефаҳмед ки хел патшон баланди зурай. Ара талабаси фидя. Як бор дига айдур нишон метавам. Дарозиш дарозай. Кадоме ки миян ҳамҷа 11 дарвоза ми шашум қатор. Шашум қатор озма шумо да нишон метавам. Шашум қатор тарафи дасти рост мегардем. Ҳамин чизо шумо меёвен дарёфт кардан мегирем. Ана ин тарафаш бо шиёшам. Чинам дорад. Абая двойка
обшики ҳама ҳами чизое ки шумо дар кор ҳастед ҳамиҷа ёфта метонед. боқи сарбаланду обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.